Салом алейкум. Савол дорам ҳама одамеда ки ами кора кард. Метарси қатимадаи асана баромад кунӣ, а? Не, серьёзно. Апата бугӯй сразу дастур тайёр тарим. Мо дидем ки дар як видео шумо касеро маълумот мекардед, ҷанг мекардед. Дар бораи Миёсамин ҳама гап задестаю. Сейда биёвачча. Нишон медиҳад ки чанд маротиба мо дар интернет мебинем апа талабгорони шумо бисёр аст ки Фирӯза шавҳар намекунӣ. Даруни аму инсонро барои худ омӯзам ки боз зиндагиам вайрон нашавад. Дар ғараҷон мерем, сайри ҷаҳон мерем. Сайри ҷаҳон мерем. Шумо ба варзиш ҳам кам машғул мешавед. Албатта. Ҷое ки пойафзолу тоҳо шояд истифода мекунанд ё истифода кардан. ороиш метиҳад чӣ мепӯшаданд? Биёед аз наздик шинос мешавем. боз гулора дона дона кардӣ, ӯ бача мара дивона кардӣ. Келаскои ҳайвониш ба хайра, келаскои одамиш беҳад. Он хандаҳо дилбарӣ ё ваъдеҳои сарсарид. Хел гӯям, ман худам як духтаре ҳастам ки бепадар калон шудагӣ ҳастам. Як кор мекунем озӣ. Як дақиқа ҳамин ҷо месим, ман мерам як киртави изори тоҷикӣ мепӯшум, меём баъд сарш мекунем. Вақтҳои охир мебинем ки шумо аз касе хафа ҳастед. Мара пеш вақтҳо як одаме бари ҳама одам омадагӣ буд ки Фирӯза чӣ маъракое мешава, айраҳ мезана фақат. Касера дилша дар ҳами Тоҷикистон ба тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ дилшона ранҷонда бошум, ай ҳамаи шумо ман узрхоҳӣ мекунам. салом дӯстони азиз ва подписчикони канали Тоҷикон Груп. Дӯстони азиз, ин барномаи навбатӣ дар меҳмонӣ аст ва бо дархости зиёди шумо мо меҳмони навбатиро пайдо кардем ва роҳ пеш гирифтем сӯи хонаи меҳмони қаҳрамони барномаи навбатиамон. Ва дӯстони азиз, рости гап мо дар пайдо кардани хона камтар роҳгум задем. Чанд маротиба тамос гирифтем, телефони моро ҷавоб надоданд. Охирон бор тамос мегирем, агар посух надоданд, сабтро қатъ мекунем ва меравем сӯи хона. банд ҳастам. бори дигар тамос мегирем. хоб ва ана ин гуна ҳолатҳо дӯстони азиз зуд рух медиҳад. Бояд дар ҳамин гуна ҳолатҳои форс-мажорӣ шахс тайёр бошад, то ин ки аз ҳар гуна ҳолат худро ба қавли бароварда тавонад. Ва мо ҳам кӯшиш карда истодем ки тамос гирифта бошем ва ҳамроҳии суҳбат дошта бошем. занг рафт. алё, салом алейкум. Апа Фирӯза, шумо хуб? Тинч? ҳамун ваъдае ки тибқи ваъдае ки доштем, мо айни замон омадем ҳами дар назди ҳами бинои баракат ҳастем. рости гап дар ҳамин назди бино ҳастем, лекин намедонем кадом бино аст, чӣ кор кунем? Як бассейн аст, об надорад дар инҷа. ҳамун биное ки дар миён аст, байн аст, ҳамун бошад? бале. Чандум ошиёна? ошиёнаи 14. Лифт кор мекунад ё не? Салом. баъд аз 3 дақиқа мо дар назди шумо мешавем. саломат бошед. лифти мо ҳам омад. шумо офарин медам. ва 14-ум ошиёна гуфтам. маълумот рӯи техникӣ ворид мешавем. 14-ум ошиёна. ҳаракат мекунем сӯи боло. фикр мекунам ки як барнома бисёр хуб меояд. дар дохили бино ҳастем. намедонам инаш хонаи Апа Фирӯза зӯриш ба ҳар ҳол биёед ҳамин дара як бор мекӯбем. кани ки мекушояд. Ассалому алейкум. Ҳеч дашта шумо тарафҳои мо, хонаҳои моро чӣ хел ёфтен шумо? мо рости гап чанд моҳ мешавад ки нақша кашидем ки ба назди шумо биёем. барнома кунем ва насиби ҳамин рӯз будааст. Апа Фирӯза пойафзолаи хонагиро пӯшем мумкин? Мешавад пӯшем. Я аз ки аст ин моина мепӯшем? Духтарона аст ба фикрам? ҳеҷ гап надорад. рафтем. Биёед. мо
бигем ки ҳам тамошо омадем, ҳам меҳмонӣ ба хонаи Апай Фирӯза ва ҳам суҳбаткунӣ, ҳам савол-ҷавоб. Апай Фирӯза, хуб, барномаи мо дар меҳмонӣ аст ном дорад. Аз канали Тоҷикон Груп пешниҳоди подписчикони мо мешавад. Ва апа, мо ҳамин дар барнома 3 бахш дорем. Хӯрок омода мекунем, суҳбат мекунем ва ягон амал анҷом медиҳем. Ва аз оне ки мо дар хонаи шумо ҳастем, имрӯз шумо меҳмон ҳастед, мо мизбон. Шумо бигӯед ки мо барномаро аз чӣ шурӯъ кунем, чӣ кор кунем? шурӯъ кардани хонаи мо мешавад аз идеяҳои нав. Аз идеяҳои нав. Худат мисол лози 3 идея кати омадагӣ боши, хонаи мада идеяот алиш мешаванд. Барое ки мегӯянд ки меҳмон то хона дуромадана меҳмон. Баъди хона дуромадӣ ва инҷа ма гап мезанам. Шумо гап мезанед. Барои ҳама чизе гуфтам, ҳамон чиза шумо сабт мекунед. Саломат бошед, тамом. Хуб, корро аз чӣ шурӯъ мекунем ҳоло? корро аз омода кардани дастархони мо. Маҳсулотҳоро ба лалиё мегирам, ҳама чизро омода мекунам, пас меорем дар болои миз мегузорем. Мо мерем сӯи ошхона. Меравем ба сӯи ошхона. Тайёр. Имрӯз акнун барои кор омода мешавем. Ҳамраи Апай Фирӯза. Хуб, чӣ кор мекунем? Як кор мекунем ози. Як дақиқа ҳаминҷа месим, ман мерам як киртави изори тоҷикӣ мепӯшам, меом баъд сарш мекунем. Ман мунтазир шавам? Мунтазир шавед. дӯстони азиз, мо дар ҳамин ҷо мунтазир мемонем. тамошабинони азиз, ин лаҳза мо ҳайати техникӣ ва эҷодӣ канали Тоҷикон Груп роҳ пеш мегирем сӯи шаҳри Панҷакент, деҳаи Ғиждарва. бозоре ҳаст ки сарондаи машҳур Абдурозиқ дар ин ҷо як вақта ба хондани суруд машғул буд. Салому алейкум, шумо хуб? Тинч, ҳоро хуба? Голом ҳастад. Якум суруди ки ман хондаги будам бармоли кедилам 200 сомонӣ кор кардаги будам. Сумкамона дузи. 10-11 ҳазор доллар. Бале, бисёр хурсандам ки номи Тоҷикистонам оме барномем. Тути шуда ҳайрон суханои ту ҷонон. шумо амин боксёриҳои маро дидагин? Айросӣ надидем? Раку мебинем. Ё Абдурозиқ метавонад ки Салмонханро ба Тоҷикистон даъват кунад? Бале. Ю саати ке сатера мусукана карди муҷе дивана. Шукронаи Аллоҳ дигаргони бисёр шид. Хона харидем аз Панҷакент. Ҷаз дораду ки мо ворид шудем ва инам хонае ки ба нам Абдурозиқ гирифтааст. Қадам расид барон расад. Вақте ки мо дар Дубай рафтем, коромон чӣ шуд, баъд ҳамонҷа мо шиштем, суҳбат кардем. Ба ягон нафар духтар шумо изҳори муҳаббат кардем? Изҳори муҳаббат? Яъне гуфтем ки ма шуморо дӯст медорам. Фақат росташа гӯед. Бале, шудаги буд. Ина бародари азиз хуч. Бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. Хуча гирифтем бародари азиз. Роналдоро дар даруни лифт дидам. Худованд дар болои сар дида истааст. Ман ягон дурӯғ намегӯм. Валлоҳ қасам. Гуфт ки ман мухлиси ту ҳастам. Ҳар кас агар хӯрад шашлик мемурад суҳагат наи кароги ҳамара. Чута байҷан ая, чута байҷан. қай оиладор мешавед шумо? ҳамаи подписчикои канали шумо ҳаматон биёед ба тӯи ман даъват. хуб, Абдурозиқ тасаввур мекардед ки ба ҳамин рӯзҳо шумо мерасед? ман дар ҳақиқат хеле фикр намекардам ки ман душанбе меравам. баъд аз як дақиқаи мунтазирӣ бисёр омадед, бисёр хуб кардед, нағз кардед. Мо ҳам бисёр мунтазир нашудем. Як гузариш кардем шумо пайдо шудед. Пасалдаст ки чӣ хел ман зуд либоси худ майваз кардам. беҳтарин. Аз ҳаминҷа қоил шуде ки апа чӣ хел чоқ хонад. мо якта ифтихорнома аз номи ҳамин канал ба шумо. раҳмат, ташаккур. Ака дар ҳар барнома мо кор мефармудем, дар ин барнома шумо кор мефармоед. Хуб, ҳамин зарфоро мегирем, биё иҷа пеши ман биё. ҳамин зарфа? фарз кардем ки як каме аз афтаду шиканад, чӣ кор мекунед шумо? хай шиканад охи пулуш додагиай. одам ғанимат, чиз ғанимат. И чиз ҳамаш мешкана меравад. Қарздор намекунед? Одам аз даи дунё мемура, мера шумо фикри чиза мекунед. Бале, марамат. Хуб, кани анаки ҳозир ай иҷа мақсад мағз чавзро шумо бигед ман иҷа қанду қанфет. хуб. қанд мегирем дарни. беҳтарин. аз ҳамаш кам омода кардем ки ба мо осон осонтар шавад. шавад. Бале. дар ҳақиқат ҳамин ҳар як сарандаи тоҷик вақте куртаи тоҷикона мепӯшад ба бар мекунад, яъне
як зеби дигар боз дигар вай дорад. бале. нуронӣ мешавад. умуман дигар хеле милли ба либос назар ҳама меояд. вақт дар сатҳи олӣ аст. Бале, либоси миллӣ ҳама вақт хуб аст ба бар кардан. мешавад ки масалан мо камтар сникерс монем мо аз бараш гилос монем мешавад гелос мешавад ҳа. баз ба хотири ин ки мисол амин ҳар як ширини қанд мегӯянд на ширинӣ мақсад ҳама ҳамин шириниҳоро мо як ҷо мегузорем ки ҳар касе ки бисёр ширинихӯр аст бисёр шириниро дӯст медорад метавонад аз ҳамин ҷо ба ҳазур гирифта истеъмол кунад. Бале. чанд сол мешавад афа шумо дар саҳна ҳастед? ман аз соли 2000 сол дар рӯи саҳна ҳастам. оне ки аз соли то 2007 дар ансамбли ҷаҳоноро мерақсидам. аз соли 2007 баъд рақсро хомӯш кардам ба касби сарояндагӣ гузаштам. хелгири ман артисткам. ман ҳама ҳунара дорам. мақсад ман ҳам актриса ҳастам, ҳам сароянда ҳастам, ҳам ровӣ ҳастам лозим шавад агар, ҳам рақоса ҳастам, ҳамаш гуфти рӯсо ки тривад ном. ана ки тухмакора бич тухмакора хушрӯ кардиян мада овардиян бисёр ма ҳамин ана дидед ман гуфтам қадар спанҷа хуб надорам бораам инаш чи аст ин ман ки шапаракро дӯст медорам. ҳамин рӯзам дар тухми ман шапарак омадааст. беҳтарин ман дар барои истеъмол аст ё барои худнишон чӣ хел барои барои ба фикрам зебогиаш ана худа мумкин нест. бале инро дигар истеъмол кардан гӯемам лозим нест ба хотире ки ино ҳамаш мақсад як химикатан истеъмол барои бале гуфти тоҷики фасонӣ. апай фирӯза як чи барои ман нофаҳмо аст. ҳамин як усуле ки шумо вақти рақс кардан иҷро мекардед чӣ хел буд масалан кадом чӣ хел дастатонро чӣ хел мебурдед? як усуле ки ҳамин доим дар саҳна ҳамона иҷро мекардед масалан рақс кадом усул буд? мақсад мана рақси шашмақҳо мекунем. рам динланг ланг индан рарарарарарарам апата бугӯй сразу дастур тайёра. так шумо ду духтар доред апа? бале ман ду якташ шаҳзода якаш асмо. якеш шоҳзода аст якеш асмо. дар бораи асмо шумо як суруд хонда будед метавонед чор мисраша хонед? бале асмо ҳам дар ҳамин ҷо ҳузур дорад. аввал хонед баъд дават мекунед. тифли гирёнам ай асмам хапнене бас бас ҷон асмам кӯтай тай помон ай асмам нури чашмонам ҷон асмам илоҳ калон шав асмам боғча равон шав ҷон асмам чуна паҷонат ҳей ҷони оча ширин забон шав ҷон асмам ай асмам. асма ҳоло ба боғча наmerавад ҳоло ба мактаб меравад. бия дават кунем асмо ҷон асмо кани биёед шумо асма шуморо дар ин ҷо интизор ҳастам пеши мо биёед. асмо бо намебиёяд ниё кунед биё кани кани инҷа биё духтараки хоҳари азизи мо ассалом қатиба салом намекунед шумо сози хубе асмо синфи чанд мехонед? синфи се. кадом фана дӯст медоред? кадом фана дӯст медоред? фанат на фан ин забони русӣ мехонад вай кадом вай мактаб кадом фани дарста дӯст медорӣ? ина математика алгебра математика забони модарӣ химия математика да? значит математика ей нравится. молодец. акун ту биё иҷо даққати мо бестак мо вай кунем. кани хуб идома медиҳем марамат идома медиҳем. так ҳозир меравем айнҷо. асмо шумо очатона дӯст медоред? бисёр дӯст медоред? чанд қанд? гуфта намешаванд. кани барои очатон ягон сурудша медонед кани хонед? хайр чам медонед. ягон сурудашон аз ёд медонед? намедонед. шеър медонед барои мо дар кун? ты говорила что хочешь стать певицей? ну-ка ягон песню моя замзамака. какая песня нравится тебе?
Тут есть такая старая музыка. Ну, была с тетей, делаем концерт на кукать хлопотом, бибим шмодал. Кани. Чептенку. Кубхон, кадомше? Некин ма ура уже намедам набарам. Аётон Уже фаромуш кардай. Хай ничего. беҳтарин. Ничего. Хоб, микрофона мегирем? Микрофона мегирем. Беҳтарин. Хоб, давом медиҳем марҳамат. Асмо метавонед Асмаҷон бракат, даст палит биши? Нея, брауҷо биши. Бара гуфтум атра. Ай мама инди истифода набар ки уз мен брадистам. Ана ҷангҳои оилавӣ анаст. Дидесе ки ма хушум ба сабтай, мара кадесе ки ма фалон ҷо бурам, фалон чиз ма бухарам биё. Всё, потом поговорим. Иди. Запис рафти севҷуда чӣ мега мардум дара. Тамом, ана ин ҳолата шумо тамошо кардем ба фикрам. На қайчӣ нашуд дидем шумо. Хоб. Ин ҳаммара баъзеша аралаш кардиям намедонам чира биқапам. Хай иншолло ки Омехта кунед намешавад? не шоколад омехта набошад, ака як мақсад як лухт бошад хубтар нест ми. Ина як Худотон медонед. бо як лухт айш Ма чӣ кӯмак кунам ман? ози ман як дақиқа бо метавонам ки аз инҷа мақсад истифода барам. Ин қандакое ки бисёр худумам дӯстуш Яъне ҳар меҳмоне ки хонатон мебиёд ҳамин хел шумо? бале ман хеле омода мебинам. Ман рости гап коргари хона дорам, духтари калони хона дорам, лекин вақте ки худам яке раги кадбонугӣ мехеза, баъд яке тари дига ҳеҷ када худ нест дар хона ғайр аз худам. Да ҳама яъне мешава ма худам сар мекунам кора. Як калима бисёр зебо, раги кадбонугӣ. Раги кадбонугӣ. Нафаҳмидам ки кадбонугӣ раг дошта буд. Хай ҳамия бало кардем ки ҳамира пур кунем. Беҳтарин. Бо чӣ монем ша? Бо чӣ тиама шуда? Зайнаи қандакумонам бо қандакои дӯст дошта. Худам ба фикрам пур шид, не? Аз ҷош қафи мумкин аст? Мешавад. Ина як ҳунари апай Мешавад. фирӯза. Ина як ним мемонем Додани лали қанд. Беҳтарин. ҳозир якун она зарфои зардак ҳастанд. Амино? Не, она майдача. Она. Амино? Не. Ина майдачоша, инам зардакора биё. Ино тамом. Чума инҷа дутай дигаш деҷа эмонденс гирсагем. Ин барои мевагирӣ. Инро. Инами хона касе меҳмон мебиёяду мо аз фурсат истифода бурда мора мо коргар иҷа хайволе мебинем. Агар ягон меҳмон биёд апай ягон рӯз фирӯза. бо мегзарим мегӯянд як вақт барнома карда будам дар хона апай фирӯзам қатиш ёрдам карда будам э худои ман. Ман ёрдам кунам? ҳамиёра дар ҳамиҷа бидӯзиш. ин ба фикрам баръакс аст, баръакс. Ана хел. Кани? О, ана. Диди? Хуб биқапошам, лавша биқап. Ба ҳар ҳол мард аст. Тамом ана. Дар ин мо мева мегирем ҳозир. Инро ҳозир инҷо мегузорем. Ман зарфоратсен дар инҷо. Ин барои мева аст? Не, ин барои донагӣ аст. Ин зарфи майда ки аст. Ба ҳамин хотир мо бояд дар инҷа фақат майда, донагӣ, мағзу чағз истифода барем. Ман як сурои шуморо сар мекунам, шумо давом медиҳед. Данғараҷон мерем, сайри ҷаҳон мерем. Данғараҷон мерем, сайри ҷаҳон мерем. Сайри ҷаҳон мерем. Ҳей қурғанҷон мерем, сайри ҷаҳон мерем. Сайри ҷаҳон мерем. Воҳ ҷураҷон мерем, ҳардумон мерем. Ҳардумон. ҳар семон бурем ё ҳардумон бурем? Фарқ надорад. ҳар чормон бурем абшахая. ҷураҷон мерем, вой ҳар чормон мерем. душанбеҷон мерем, сайри ҷаҳон мерем. Сайри ҷаҳон мерем. эй балҷувонҷон мерем, сайри ҷаҳон мерем. Беҳтарин. кадом намуди хӯрокро апа тайёр карда метавонед шумо? ҳама намуд хӯрока тайёр карда метавонам. Хоб. мешавад ки ҳама намуд хӯрок мо тайёр кардем, лекин мо дар инҷо бояд ба фикрам як чиз дига бо мегузоштем. Ма чӣ? фаромӯш кардам ба фикри ма ки сев дорем буда иҷа. ҳаст себ? кани зиёда аст биёрам. ҳозир ман ягон зарфа гирам, онҷо себ гирам ки себо камӣ кард, ба ҳамин хотир даруни меваи мо пур нашуд. бале. мо дар инҷо бояд себ гирем. шумо себ гиред? бале, ман мунтазир мешавам дар ба инҷа. сев мерам, ба сӯи сев мерам. Сев да биё бача. хай бисмиллоҳ ина нигоҳ кунед.
دختری خونه سه میگیره درنی کرزینش من فکر میکنم که همین وقتی که ما اومدیم بعد شما همین کارو رو کرده است نباشد این کارو رو نمیکنید شما نه شما دمی درون خونه ما یکم کمبودی دیدستین نه کمبودی نده است این الان شما خیلی که هسته همه وقت هم خیلی خونه ما یکم کمبودی ندارم شما خودتون میکنید همه همین رو من گفتی تاجیکی در کار شوه خودم میکنم در کار شوه خشون میکنم خشون میکنن خیلی بعضی وقتی که اگر من وقت نداشته باشم که با مقصد درون خونه یکم چی با کار دست دانم خدا بشکر هست دخترها اینجا ده همه کارا میکنن من یکم تنقیسی نمیکشم یکم چی نه که بعضی وقت میشوه که من خودم یک خوراک میخوام تیار کردن با دست خود یک جور تازه کردن من یک فعل وای دارم که یک لطفه در دستم میشکم میگردم من جورا ای دسته تازگی من بهترین خوب خیلی سبورا میشوی موزی دوستان عزیز اولی بید یکم فیروزه رو یعنی سر و سیما تر میکنیم یعنی مثلی اونی که یک کس مجبور کرده است که یک کار شما بکنید که چیکار میکنه اپا فیروزه بیاید یاردم کنم میشود یک نیمشه گیرین قایشه نمیگرفته خیلی و از بین شخصم بواردم میگن که مهمان 3 ساعت مهمان از شما از ما نیم ساعت نشد است آمدن مونا تست کنین اپا تست کنین که وقت نیست так اینو همش ظرف اوی کلونان ای بچه بیست یا باید صبرش کو خوی یا بچه کلی وقت است جو سر اسمایی ای کلاس که جو پیدا شده پا اینا دا پیش استولتون دا پیشتون اینا بچه کار نکنه اینجا این فرق ممکن شما نمیترسین پیش بر نه اکسی که کلاس پلاسش نمیترسیم از چی میترسین از کلاس که زنده کلاس کو مرده است و جانور نه ای کلاس کو میترسیم که پشتی آدم نش میزند کو ایانمو کلاس کو میترسیم ای کلاس کو حاضر خیلی کلاس کو حیوانیش بخیره کلاس کو آدمیش به حد نوجوره خیر کی مثال چه کلاس کو انسانی چی ازشون در نظر دارین خیر همو یک موشکایی که در کشتی‌های همه وای میکنن که خوش میکنن من هم اینا رو گرفتن گیرم بله اینا رو گرفتن گیر من اینا رو به خاطر چی میمونم درون این ظرف ها که به خاطر که نشکنن آزاد باشن وقتی که اگه معرکه میرین توی میرین از کدام سرود شروع میکنین معرکه را از سرود وطن وطن بله از سرود مادر از سرود وطن کنه میخونیم چون مثلا خیلی از دوری تو در میگیرم و چه علم با چشمی تر میگیرم و چه غریبی غربتی ما بگذرد باز تو را روز خبر میگیرم و چه غریبی غربتی ما بگذرد باز تو را روز خبر میگیرم و چه آچه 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 دلگیرم آچه دوما میدیم بله از من خیلی در اینجا ویلکا میگذاریم با قشو یک تا کورچه در اینجا میگذاریم آزاده یعنی مثل طرفخانه ها مثل طرفخانه شما معلوم میشود که از اون کوران با خود میبرید من بسیار کدبانوی هستم که همین خانه رو اورو و تورو دادم بسیار دوست میدارم من تا حال خانه خود رو همین لورکم در اصول کنیم انم خیلی بکشت نه اصولی بعد بردی پیش بیار این هم دب چسبان انم خیلی ها مقصد که من خانه حولگی ساختم خودم ارکیتکتری کردم نقشش خودتون کشید بله خانه مثال که خانه رو مقصد ریمونت کنم تعمیر کنم خودم میکنم همش ایده خودم است بله با ایده یگون کس نیاز ندارم باور کنید هر چی که با هر کسی که من مقصد معقول هستم همین طور ما رو ببینم من مقصد فیروزه حقانی هستم من مسکن نمیپوشم خودم مقصد در پیش مردم خوب و آرو تورو نشون تیم و از درون بسیار بدکینه باشم به همین خاطر غرض داشته باشید بله من غرض ندارم با هیچ کس من فقط از پای خانه زندگی خودم هستم ما در اینترنت میبینیم اپا
талабгорони шумо бисёр аст ки Фирӯза шавҳар намекунӣ, яъне ки масалан мо туро дӯст медорем гуфтам хеле пешниҳодо бисёр мешавад. изҳори муҳаббат бисёр аст. Шумо чӣ мехонед, мебинед, чӣ андеша доред нисбат ба ҳамин гуфтаҳо? албатта бисёр хушҳол ҳастам ки мисли як зани хушрӯй, мақсад як зани баҳунар. мисол ман ҳама тарафа худоро шукр ки худо ҳамаи чизи ҳунара ба ман ато кардагиаст. удаи ҳама кори зиндагӣ ман мебарам. ҳар чизеро ки ами якум борам ба ман нишон диҳанд, ман удаи ҳамун кор мебароям. ба хотири чӣ? Ба хотире ки аз хурдӣ ҳама корро ба даст гирифта омадагиастам. ва хеле шодам ки имрӯз мақсад талабгори ман бисёр аст ки мақсад ман кай шавҳар мекунам. албатта пайдо шавад як марди қавӣ, як марди хуб ки мақсад ояндаи зиндагӣ маро хуб кунаду ман мақсад ман хона шишта наметонам. синни сол муҳим нест. Не синни сол муҳим ако ҳаст, ако муҳим нест ки бисёри баъд мақсад калон бошаду бисёри баъд мисол ҷавон бошад. Масалан аз чанд сола то чанд сола бошад бояд? ами то 10-15 сола кофӣ аст. масалан аз 20 сола то 40 ки хел барои ман вай нест. ҷавони баъд лозим нест. бале ҷавони баъд лозим нест. як ҷавонмарде бошад ки зиндагӣ қаб бошад. ман мехоҳам ки дар болои сари ман мардак мард бошад. мақсад ҳар гарчанде ки ман агар зани мақсад доранда бошам, як сарояндаи пешқадам бошам, гарчанде ки ман ҳама чизи зиндагиро дорам дар зиндагӣ, ин маъноиро надорад ки ман шавҳари худро бояд мақсад ба чашми паст нигоҳ кунам. ман мехоҳам як марди хонадор шавам ки ақалла ба қурби ман камтарак баробар бошад. ки шумо шавҳар доштед, зиндагӣ хуб доштед ба наздикӣ, агар хато накунам. бале ман шавҳар кардам як бор, рости гап хай зиндагӣ нашуд. ман намегӯям ки мисол зиндагии ман бад буд, зиндагии ман ширин гузашт. айб аз ки буд? аз шумо? 5 соле ки мақсад мо зиндагӣ кардем, бисёр зиндагӣ хуб кардам бо шавҳарам, бисёр бо аҳлу оилаи шавҳарам худо ба шукр хизмати хуштомана кардам. худо раҳмат кунад, хуштоман ман хизмати ӯро кардам. мақсад бо чӣ мегӯянд, мақсад чӣ гӯям, ами зиндагӣ да вай бошад, да зиндагӣ қаб бошад. зиндагӣ қаб бошад. ҷудо шудан аз рафтаи рашкои беасос. ба ҳамин хотир мо бисёр мақсад вай зиндагӣ мо бале ҳамин сабаби зиндагии мо ҳамин рашки беасос аст. рашк ба занозанӣ мубаддал мешуд ё не? не ако ба занозанӣ хай ако зиндагии пастию баландӣ дорад. дар зиндагӣ кӣ нест пастию баландӣ? ҳама дорад. дар зиндагӣ ҳама ҷангу ҷӯш аст, не ки бояд занак мардакро фаҳмад, мардак занакро фаҳмад. асос агар ҳамин зан ба мард бисёр ҳамин наздик шуду, ба мард қуввати бисёр бахшид, ӯ мард бисёр пешравӣ мекунад, ӯ мард бисёр марди қавӣ мешаваду марди мақсад ҷасур мешавад. мо медонем ки ҳар як мард, махсусан мард занҳо як корро мекунанд, масалан бо як сабаб мекунанд. масалан агар ман ягон дӯстдоштаи бисёр, оне ки бисёр нағз мебинам, агар ягон дӯстдошта дошта бошам, шояд барои ӯ ягон орзуи дилаша мекунам. шумо ё ки ягон нафар агар бисёр дӯст дошта бошед, чизе ки вай мегӯяд мекунед, масалан дуруст аст? ва ҳамун холкӯбие ки дар дасти шумо ҳаст, аз ҳисоби дӯстдории ягон нафар буд ё худатон танҳо аз рӯи ҳавасатон холкӯбӣ кардед татуировка? на, ман ҳамин холкӯбии худро аз сабаби худам кардам, аз зиндагии таҷрибаи худам кардам. дар инҷа нависам ки I love you my life, мақсад ҳаёт ман туро дӯст медорам. барои ин зиндагиро бояд дӯст дошта бошӣ. ягон мардро ман дар баданам вай накардам, чӣ мегӯям, хотираша. ба хотири чӣ? ба хотире ки мақсад имрӯз мумкин ман бо он мард бошам, фардо набошам. ба ҳамин хотир чӣ дар кора узви бадана ҷазир мекунам. вақте ки мақсад дар бораи як чизи зиндагӣ мешавад, як чизи зиндагӣ, ин зиндагӣ аст. ҳаёти маро, ҳаёт ҳамавақт бо ман ҳаст то ҳамон вақте ки то ахирате ки ме чашм мепӯшам. дӯстони азиз, албатта мо бо кадрҳо айни замон мебинем ки апаи Фирӯза чӣ хел рӯи дастархонро бо зиёфат ором медиҳанд ва маълумат дар навор шумо мебинед.
дӯстони азиз, идома дорад барномаи мо. Хаста набошед ва айналаза мо дар бахши дуюм қарор дорем. Бахши аввал аллакай барои шумо ошно аст ва фикр мекунем ки аз удаи омода карданем хеле як дастурхони зебо тоҷикона апай Фирӯза баромаданд. хӯрок чӣ хеб даст хӯрок болаззат, лекин мутаассифона тамошобинон надидан. Ба ҳар ҳол мо паси кадр хӯрдем, яъне тавовул кардем хӯрока. Воқеан ҳам болаззат буд. хуб, мегузарем ба қисмати саволу ҷавоб. бахши дуюми мо саволу ҷавоб аст ва фикр мекунам ки ба саволҳое ки ҳаст дақиқ дуруст посух мегӯед ва саволҳое ҳаст ки шояд дар барномаҳое ки шумо шурӯъ кардем ба шумо надоданд, пешниҳод накарданд. бале кушоду равшан ошкоро ҳарф мезанем дар бахши навбатӣ. омода ҳастед шумо? омодааст. ба фикри шумо чаро бисёртар мардум видеоҳои шуморо масалан паҳн мекунанд? вақте ки дар инстаграм суҳбат мекунед, сабт мекунанд, дар ютуб мепартоянд, ҳар ҷое ки масалан шумо як видео мекунед, мепартоед кӯтоҳ, яъне онро мегиранд барои масалан лайку комментария барои пулкоркунӣ шояд дар ютуб паҳн мекунанд. не бисёртар видеоҳои шумо аст. барои чӣ ба фикри шумо? бале ҳаку хай медонам ки Фирӯза Ҳафизова зуд хайп мешавад. Да ман мақсад ами ҳар чизи маро мардум мебинанд, барои онҳо бисёр вай аст, да шавқовар аст, бисёр шавқовар аст, бисёр мехоҳанд ки мисол як ами гапзанӣ маро бибинанд, як нағмаи маро бибинанд, як рақсу бозӣ маро бибинанд. ба хотире ки ман бисёр хеле чусту чолок ҳастам, як ҷо қарор истода наметавонам, аз хурдӣ ҳам бихел будам. фақат хай духтари зиндадил, да охам духтаре ки ами як ҷо шишта наметавонад, яке корбадаст ҳастам, яке мақсад зуд як чиз ами хай ман ин чизро аҳамият додам. бале не ки бисёр видеоҳои нодурустам паҳн мекунанд, ба хотири ки вай видеоҳо лозим нест дар шабакаҳои иҷтимоӣ ютуб бошад, дар шабакаҳои иҷтимоӣ инстаграм бошад. ман ҳама инро ба назар гирифтам. айн ҳол дар ютуб ҳама навораҳое ки амин аз рамка аз чиз берун аст, аз доираи қонун берун аст, ҳамаашро мо пок карда истодаем. бисёрашро пок кардем, бисёр ҳатто интервюҳои худро ман пок кардам ки ба хотире ки хай инам як вақт аст, як давр аст, як тези одам аст. мақсад як мегӯянд ки мисол гап ҳар як одам амин гапаш дандуки забони худаш аст. ба ҳамин хотир мегӯянд забони худат душмани худат мешавад. беҳудо нагуфтани гапа. бале барои ҳамин қадар мақсад дар айн ҳол амин видеое ки бисёр вай аст ҳамашро пок карда истодаем. саломат бошед. соли дигар пешниҳод мешавад барои шумо. мо дидем ки дар як видео шумо касеро маълумат мекардед, ҷанг мекардед ва нишон сӯи кӣ буд, тарафи кӣ буд ва барои чӣ буд амн видео? ман рости гап номбар намекунам барое ки ман он видеоро сабт кардам, пеши мардум пешниҳод кардам, лекин унҷа мақсад ман гап задам дар сториси худам, як рӯз вай ин чиз истоду пок шид. блогерон мо гирифтанд акси ёсуманро дар унҷа вай кардан, дар гузоштан дар ҳамон видеои ману дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кардан. бигзор ки ман ӯро нагуфта бошум. шумо аз пеши худ чӣ ба мегиред сурати як каса дар мақсад вай худтон дар видеоҳои ма мечаспонед, но мегиред пеши мардум пешниҳод мекунед. мақсад ман номбар кардагӣ набудам уҷада. ман барои як чиз ҳамин ҷавонои ҳозираро мақсад ҳамин сарояндаҳои ки мақсад оли ҷавон ҳастанд, нав рӯи саҳна мақсад по мемонанду нав корҳои худро шурӯъ мекунанд. як мақсад насиҳат ҳамчун як устози кор, ҳамчун ба хотире ки мо тӯли чанд сари сол аст ки мо дар рӯи саҳна ҳастем, аллакай мегӯянд ки мақсад устози кор шудагем. ба ҳамин хотир аввалдараҷа дар рӯи саҳна пеш аз қадам мондан бояд хоксориро ба даст биёрам, хоксориро мақсад дар вуҷуди худ вай кунанд, ҷо кунанд ки бигзор ки як санъаткоре ки пеш чанд курта аз ӯ пеш пӯшидааст, ба онҳо мақсад назар кунанду як маълумату як саломи худро дариғ надониста ҳавобаландӣ накарда мақсад як эҳтироми худро ба ҷо биёрам. видеои шумо махсус барои ягон нафар набуд? не, ин видеои ман барои ҳамон ҷавононе ки ҳоло дар рӯи саҳна рӯи қадам мондаистану не ки баъзеш
бисёр айхид рафтагӣ. лекин шумо бо Ёсамин Бисёр. суҳбат мекунед. мо бо ман мисоли гап рости гап ака бисёр рекламаи бисёр шудеста дар бораи Ёсамин ҳама гап задестаю. Ман ҳам ака шумо ки савол доден ман ҳамаш кати вай дорам, эҳтироми хуб дорам. Кадомеш ки маро ҳурмат мекуна ман мақсад 10 баробар ҳурматш мекунам. Кадомеш ки аз рӯи мақсад эътибори худаш ҳурмат намекуна ҳамон одамо барои ман вуҷуд надора. Ман ин чиза барои худам бисёр таҷриба кардаги ҳастам ки ҳар касе ки ҳурмати худро дар ҷо овард ӯро ҳама ҳурмат мекунад. Саломат бошед. Чанд сол пештар шумо бо сарандаҳои афғон зиёд суруд месароидед. Бале. Аз ҳамон албоми аввалтон то имрӯз мо шоҳид ҳастем ки баъзе сурудотонам то ҳоло мехонед. Яъне ҳамин чиз солҳои пеш бисёртар буд, бисёртар мехондед. ҳоло ҳеҷ ка бо сарояндаҳои афғон дугона дуэт намехонд ки ӯ вақтҳо Фирӯза Ҳафизова мехонд. Ҳамин дуэтхонӣ ман зиёд бо сарояндаҳои афғон дуэт хондагӣ ҳастам. Оне ки хай аку чӣ хел гӯям, мақсад мо бисёр ҳамкориҳои хуб кардагӣ ҳастем. Бисёр санъаткорои хуб дорад Афғонистон. Мо бисёр ба мардуми Афғонистон робитаи хуб дорам. Ман бисёр дӯсто дорам. Мақсад хиёл мекунам ки бисёр мардуми Афғонистон тоҷикоро зиёд дӯст доранд. бисёр эҳтиромшон қалонанд. ҳамон суруде ки дар албоми аввалтон буд о духта мара девона боз гулора дона дона кардӣ, ӯ бача мара дивона кардӣ, ӯ бача мара дивона кардӣ, боз гулора дона дона кардӣ, ӯ бача мара дивона кардӣ, ӯ бача мара дивона кардӣ. Яки худо ташаккур. ҳар як шахс дар зиндагӣ умуман санъаткорон барои мисол дар зиндагӣ як мушкили бисёр ҷиддӣ доранд. Шумо чун як санъаткор аз ҳама мушкили ҷиддӣ шумо дар зиндагӣ кадом мушкиле аст? ман мақсад дар зиндагӣ аз ҳама чизи бештар метарсидагиам ин хиёнат аст. Ман аз мухлисои худ ҳеҷ чиро пинҳон намекунам. Ман ҳар чи шикаст хӯрдам бисёртар аз даруни худам хӯрдам. Ба мисоле ки як гап мегӯянд ку себро кирм аз даруни худаш мехӯрад, ман ҳамин тавр шудам. ба ҳамин хотир ман ҳозир бисёр дар зиндагӣ дигар бо эҳтиётам. Бисёр дар вақташ дилам ки пок буд, бо ҳама як будам, хиёл мекардам ҳа ин хай ин наздика, инаш фалонӣ мешавад, инаш фалонӣ мешавад, хай дастгирӣ мекардам, вай мекардам. бисёр барои зиндагии ман хатарнок шуд ки ҳамин аз даруни худам бисёр маро пешпои додан. Хай ҳоло худо ба шукр акун бад нестем дар зиндагиу, не ки бисёр акун бо эҳтиёҷ зиндагӣ мекунам. Дигар ҳар як қадами мондагима фикр мекунам, куҷо да қадам мондестам, чӣ кор кардестам, бо ки шиштестам, бо ки хестестам. ҳамаи ҳамин чизо дар назари ман ҳаст. Беҳтарин. Хуб, дӯстатон аз душманатон чӣ хел фарқ мекунед шумо? чӣ хеле ки мегӯянд ки санъаткор мардум психолог аст, не? Ба хотире ки ба хотири чӣ савол ина ба шумо? Ба хотири чӣ санъаткор психолог аст? ба хотири он ки имрӯзҳо бо ҳазорон нафар мешинад, мехезад, рафтомад дорад, суҳбат мекунад. Бале, дуруст. Машаллоҳ. Ба ҳамин хотир ки мақсад мо имрӯзҳо бисёр касоро мебинем, мешинем бо бисёр нафар одамҳое ки ҳар гуна ҳастанд, ҳамроҳшон суҳбат мекунем, мешинем сари як дастархон маъракаҳошонда мақсад иштирок мекунем. ман ҳамин ҳар як инсоне ки бо ман як бор шишта суханронӣ мекунад, ҳамин сухангӯӣ мекунад, суҳбат мекунад, зуд ҳамин хел рингин карда мебурам да пушту пешаш ки мақсад ҳам одам чӣ вай дорад, хислат дорад, чӣ рафтор дорад, чӣ тавр мешинад, характераш мақсад вазбин аст, сабук аст. ҳама ҳамин чизоро зуд ба худам исбот мекунам. дар зиндагӣ бештар шумо ба чӣ аҳамият медиҳед? дар зиндагӣ бештар ман ба зиндагии худам аҳамият метиҳам, ба хона аҳамият метиҳам. тӯли солҳое буд ки ман хонаву дар надоштам, дар ҳиҷора мешиштам. бисёр ҳиҷорашинӣ ин бисёр зиндагӣ мушкил аст, ба хотире ки мақсад ҷо макони худатро надошта бошӣ бениҳоят мушкил аст ки як буғча мекунӣ исмира буғча мекунӣ исмира. ба ҳамин хотир ман бисёр духтари калонӣ ман ба хонаи модарам медодаму дар мақсад занҳое ки кӯдак нигоҳ мекунам ба онҳо медодам. ман бисёр танқисии худро ба ҳамон ҳолат кашидам. ба ҳамин хотир вақте ки худованд маро соҳиби хонаву дару ҳамаи чӣ кард, ман зуд ба таъмину тарбияи фарзандони худ вай шудам да овора шудам, вале машғул шудам.
ба хотире ки ози мақсад духтари хурдиамро худам тарбия карда истодам бисёр ҳамин хел миннатдор ҳастам аз фарзанде ки мисол ҳоло дар бари ман аст ба гуфтаҳои ман мекунад бисёр ҳар саҳар худаш мехезад мактаб меравад тӯли 1 сол мешавад ки мо асмоаро ба мактаб равон намекунем худаш мехезад меравад ман хоб ҳастам маро мақсад вай намедиҳад чӣ мегӯянд ташвиш намедиҳад ба тоҷики ғам наметиҳад мақсад ки модарҷон хез маро ба мактаб равон кун худаш мехезад либосоша мепӯшад чизе ки дар ҳамун ошхона аст меравад мебинад мақсад мекунад мемонаму намехӯрад мақсад фақат мехоҳад ки ба мактаб рафта хӯрок хӯрад мепӯшаду мебурад инқадар патриотка ҳаст ки соати мақсад мактабаш дар поёни хона аст ҳамин аз подъезди хона мебарояду ба мактаб медарояд соати 7 мегӯм хез аз хобат бачам соати 7 да мақсад хести ана то 7:30 даруни мактаб мешави як қадам роҳ аст не соати 6 саҳар будиликша мемонад бедор мешавад ягон вақт мехезам яки хунам баробараш нигоҳ мекунам мегӯм чӣ кор мекунем либосҳош пӯшидагӣ тайёр телевизор тамошо карда шидааст ки вақти соати мактабаш шавад фарояд ба ҳамин хотир ман бисёр хушҳол ҳастам ки имрӯз ба зиндагӣ ба фарзандони худ бештар ба хонаи худ аҳамият метиҳам бо фарзандони ба тарбияи фарзандони худ ҳастам дар консерте ки дар шаҳри Кӯлоб дуир гардид як ҳолате ки ман аввалин бор рости гап камтар сангдил ҳастем мо рӯзноманигорон ба ҳамаи чиз бештар аҳамият медиҳем аммо ҷиддӣ намегирем аммо як видеое ки ман дидам воқеан ҳамон лаҳза аз чашмони манам ашк рехт ба қавли ҳамон видеое буд ки шумо дар консерти шаҳри Кӯлоб баромад кардед суруди Данғараҷон мерам хондед ва рафтед назди як маъюб ки дар аробача нишаста буд он маъюб гиря кард бисёр гиря кард ва шумо ҳамон дастмонаҳое ки дар дастатон буд гирифтен додед мақсад ин ки вақте ки шумо мегӯянд нафарора мебинед маъюбро чӣ тасаввур мекунед ва ҳамон ҳолате ки шумо дидед амора худро чӣ гуна тасаввур кардед ман чӣ хел гӯям ман худам як духтаре ҳастам ки бепадар калон шудагӣ ҳастам бисёр дилам вай аст мегӯянд чӣ мегӯянд дили ранҷидагӣ аст ку диле ки ҳамин як касе ҳамин як камтарак як чизи ноҷоро бинам як камбағалро бинам як одами мақсад маъюбро бинам ё ки як кас ба наздам ба сӯям ягон сухани ноҷо занад зуд дилам меранҷад ба хотире ки аз хурдӣ бо як баъди ҷангҳо буду хуб набуд осон набуд нон ба зудӣ нони даҳанро ёфта намешуд ки гирию истеъмол кунӣ ба осонӣ ҳамаи ин чизо мақсад қинигарии худашро дошт ба ҳамин хотир ман дар кадом минтақае равам мақсад ба консерту ба чорабиниҳо ин тавр инсонҳоро бинам бисёр вай мешавам чӣ хел гӯям тамоми вуҷудам ҳис мекунам тамоми вуҷуди худро бо ғаму ғусса зуд ғами худам пеши рӯям мебиёяд зуд ҳамун рӯзҳои вазбиние ки ман мегузарондам пеши рӯям меояд ба хотире ки мақсад одам бояд ҳеҷ вақт фаромӯш накунад ҳар як зиндагӣ мушкилои гузаштаи худро бале баъд ҳамун ҷое ки ман рафтам пеши ҳамун зан вай худашро дошта натонист қапида натонист хай чӣ хел гӯям гиря кард зуд ва ман дига дар ягон ҷо намедонистам чи як читиам ки дили ҳамун шод шаваду мақсад оби дидааш пок кардаму мақсад гиря накун гуфтам ҳамин дастам ба дастмонаҳои ҳамин ҳиндугӣ буд ҳамин вай ҳамашро кашида да дасташ додам ки гиря накунад дар бораи падаратон суҳбат кардед падаратон бемор буданд ё на модарам бо падарам дар вақти ҷавонишон ҷудо шудагӣ ҳастанд ман рости гап падарам як бор тӯли 13 сол доштам дар хона омада буд пешам ман қабул накардам ба хотире ки ман он падареро қабул мекардам ки дар рӯзои вазбинӣ ман дар куҷо буд вақте ки бо модарам ман баъди ҷангҳо дар бозорчаҳо мешиштаму як ҷо мерафтам мақсад ба зиндагии худам вақти мактабхони ман буд ман мактабро ҳалол надидам вақти ҷавонӣ ман буд ки ман мақсад зиндагии ҷавонию кӯдак чӣ хел аст мақсад як роҳати ҷони худро мебинад ҳамин чизҳоро надидам амакҳоям меомаданд амакҳоям як мисол ҳичи намеоварданд як ширинӣ дастшонда гирифта омада моро хабар мегирифтанд не ки куҷо буду падаре ки мақсад пеши ман меомад тӯли дар хурдсолиям вақте ки фарзанд хурд аст мисоли гап ман як чизро
мехоҳам ба мардуми тоҷикистон гӯям ки ба падару модаро гӯям ки ҳар чизе мекунен намекунен фарзандотона нигоҳ кунен. имрӯз ҷавони фарду умртон мерава, ҳамун фарзандаҳо лозим мешаванд ба шумо. Фарзанда дар ҷавониш нигоҳ кунен. Фарзанда ки вақте калон шид, пешаш рафти фарзанди баномус бошад, дигар қабул намекунад вай падара. Падари ман мара худованд офаридагӣ, ман ҳамчун падар, ман мисол худованда вай мекунам. Ман ҳеҷ вақт ман ҳис накардам ки мисол ман падар надорам. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки миён ман сахт бастам, худам кор кардам. Ба ҳамин хотир ман ӯ падарро ман қабул накардам. Рости гапро гӯям. Ман бисёр ғашмгин ҳастам аз ҳамин корое ки вақте ки дар хурдсолӣ падар фарзандои худро нигоҳ накунад, вақте ки фарзанд калон шуд, баъд падар пеши фарзанд меравад. Барои чӣ? вақте ки хурд буд ро нигоҳ кун, вақте вай муҳтоҷи як нигоҳи падар буд, вайро нигоҳ кун. Муҳтоҷи як мақсад ниёз ба нигоҳубини ту буд ки ту бояд нигоҳ мекардӣ. Хаякон ин саволро якум бор худат ба ман додӣ. Ман ягон бор дар бораи падарам ҳарф задагӣ нестам. оне ки як шеър барои падарам худам эҷод кардагиам. 12-13 солагиам буд, шеър эҷод мекардам. шеър менавистам. Бисёр як дафтари хурдакак доштам, дар дарунаш шеър менавистам. як чӣ гӯям бовар намекунед, ҳамаи шеърҳоро ман ҳозир аз фикрам рафтагӣ, фаромӯш шидагӣ, не ки ҳамин шеъри падар аз фикрам нарафтааст. ба хотире ки дили сахт ранҷидагӣ чӣ хел аст, хел намедонам барои чӣ ҳама шеърҳое ки ман нависта будам бо қалами дасти худам, ҳамун шеърҳо аз фикрам, аз хотирам рафту, ҳамин шеъри падар ҳеҷ аз хотирам нарафт. биёед барои тамошобинон мехонем. падарҷони азизу меҳрубонам, ту ҳастӣ дар дилу ҷону амонам. бигӯ эй падари ман дар куҷоӣ, биковам аз пайи поят намонам. барое ки ман ҳастам фарзанди ту, бидеҳ дуо зи дасти ту намонам. бигӯ эй фарзанди ман дар куҷоӣ, диҳам дуо зи дасти ман намонӣ. барои чӣ то ҳол шумо танҳоед? мегӯянд ки дили гурусна зуд ба мағоза нарав, ки ҳар чиз тез интихоб мекунӣ, ба хона миёрӣ, мумкин дилат накашад аз ҳамун хӯрок хӯрдан, аз ҳамун чиз маҳсулот истеъмол кардан дилат накашад. ба ҳамин хотир манам оли саросима нестам. бисёр вақт саросима шудам, хел мекунам зиндагим вайрон мешавад. ҳар бор мақсад ин карад бисёр амин фикру ақидаи хуб кати мехоҳам ки як инсоне интихоб кунам ки бо мақсад рафтору кирдору бо даруни ман вуҷудаш рост биёяд. мақсад ман мехоҳам ки даруни ҳамун инсонро бисанҷаму, ҳамун даруни ҳамун инсонро барои худ мақсад вай кунам. Чӣ мегам? омӯзам ки фардо боз ягон нохушӣ нашавад дар зиндагӣ, боз зиндагиам вайрон нашавад. ба ҳамин хотир ҳоло саросима нестам ба шавҳар баромадан. ба фикри худатон дер нашудааст барои ба шавҳар баромадан? хай ин насибу тақдир аст. ай пешонӣ мебинӣ, агар дар пешонид ки ҳамун шавҳар бошад, иншоалло ки ҳамун шавҳарро мекунӣ. агар дар пешонид набошад, ҳеҷ гап нест, зани танҳо то ахират мемонам. шумо пулро дӯст медоред? ман пулро дӯст намедорам. ман ҳисоб кардани пулро дӯст медорам. ба хотири чӣ? Ба хотире ки ҳисоб кардани пул бисёр ба ман писанд меояд. ҳисоб кардани пулро ки агар хуб ҳисоб карда тони, ҳама вақт даруни кисаат пури пул мегардӣ. барои ҳам пулро дӯст доштан дар кор нест. пул моро наёфтааст, мо пулро ёфтем. ба ҳамин хотир пулро дӯст доштан дар кор аст, пулро ҳисоб кардан. ҳамун ҳисоб карданашро дӯст доштан. дар пасандозатон чӣ қадар маблағ доред шумо? акуман ин бисёр махфӣ аст. ман ба ягон ҷо ҳеҷ вақт намегӯям ки чӣ кор мекунам. Не ки дар оянда нақшаҳои хуб дорам. иншоалло ки баъд аз ҳамин коре ки санъатам агар то чанд дараҷа равад, агар баъд аз ӯ ба ягон соҳибкорӣ ба даст гираму соҳибкор шавам. саломат бошед. соли дигар андешаи шумо нисбати комментҳои бад, шарҳое ки масалан бар зидди шумо навишта шудан, шуморо таҳқир кардан, бад гуфтанд? дар тамоми ҷаҳон санъаткор мардум бояд омода бошад
ба тамоми пастию баландии гапҳои мардуми худаш бояд омода бошад. ҳамин одами бад бадиашро мекунад. вақтҳои охир мебинем ки шумо аз касе хафа ҳастед. ин аз видеоҳотон маълум аст. аз кӣ ва барои чӣ? ман хафа не, ман дар ҳайрат ҳастам. ман бисёр чихел русо мегӯям в шоковое состояние. ман ҳозир шок шудаги ҳастам ба хотире ки нафароне ки дар пеши ман худашона хоксор мегирифтанд, бисёр ситораи ҷумҳурии Тоҷикистон мисол худашона номери 1 мегирифтанд дар Тоҷикистон. ман ҳама санъаткорро бисёр эҳтиром мекунам, барое ки ҷои худ ман медонам. ҳар кас ҷои худша дона ба як санъаткори дигар зарари худро намерасонад. ман бисёр дар он механдиданд, маро Фирӯзаҷон мегуфтанд, ба ман хоксорӣ рафтор мекарданд, худшона бисёр хоксор мегирифтанд. соли гузашта амис 1 сол, тӯли 1 сол гузашта аз ҳамин кор фаҳмидам ки бисёр маъракаҳои мара айра мезадиям. бисёр маъракаҳои мара маъракадорро мегуфтиянд ки Фирӯза дар маъракатон бошад, ман намерам. Фирӯзаро ай маъракатон дур кунем, баъд ман маъракатонда мебиём. ман ҳамин як савол дорам ҳамон одамеда ки ҳамин кора кард. метарси қатима да я саҳна баромад кунӣ? не, серьёзно. метарси қатима да я саҳна баромад кунӣ? ӯ вақте ки як санъаткора а як маърака пок мекунӣ номша ва а як маърака мегӯй ӯ биёя ман намеём ё ки ура ай маърака мақсад гирену баъд ман маъракатон меём. ӯ вақт медонӣ ӯ одам чӣ ҳисоб мехӯра? ӯ одам ҳисоб мехӯра ки ҳам мисли як каламуш ай пушти одам хиёнат мекунад, ҳам метарса дар як саҳна бироя қатита баромад кунад. агар ки одаме ки дилаш аз худаш пур боша, одаме ки аз ами фикр кунад ки дар саҳна мебироя ами як худаш танҳо айда зур ай бисёра ами ҳама вақт зур ай дар тамоми ҷо ами мебироя ба як тану туш, ба як рафтор, ба як санъати волои худша намоиш метиҳад. бале мо одамои мисол сари саҳнаем, бале мо бояд ба ҳунари худ якдигара амал кунем. ҳама ҷо дар робита ҳастем. мақсад духтур ба духтур конкуренсия дорад. инаш мақсад ҳар як касбу ҳунар ба худаш рақобати конкуренсия худша дорад. не ки ба шарти рақобати худа нишон метиҳӣ вақте ки ту ҳунари худта нишон метиҳӣ. вақте ки ту ҳунари худта нишон метиҳӣ. а вақте ки ту як маъракадора айраҳ мезанӣ, мегӯӣ ки вая фалончира бугӯ, фалончира нагӯ. маъракадорои азиз, бародарои азиз, тӯйдорои азиз, ман як муроҷиати хуб дорам бари ҳамаи шумо ки ҳамин кадом сарояндае ки санг мезанед, шумо мегӯед ки мо тӯй дорем, маърака дорем, бигӯянд ки дар маъракатон кияй фалони ҳофизаи вай фалони ҳофизаро ай маъракатон мақсад дур кунем, баъд ман маъракатон биём. ман хоҳиш мекунам ай шумо ҳамун ҳофизаро майли анде моро пок кунен ай маъракатону, не ки ҳамин савола битиҳеншона ки метарси қатиш дар як саҳна баромад кунӣ? ту метарси дар як саҳна қатиш баромад кунӣ ки ай маъракаҳо ҳама одама пок мекунӣ ва маърака ҳама одама мақсад мегӯӣ ки вай биёя ман не. баъд аз ин кор не, мара пеш вақтҳо як одаме бари ҳама одам омадагӣ буд, гуфтагӣ буд ки Фирӯза ҳамин одам маъракаҳои хориҷаи тира маъракаҳо чӣ маъракаҳое мешава айраҳ мезана фақат. ман бовар намекардам аз сабабе ки вай инсон бисёр ба ман хоксорӣ мекард. вай инсон барои ман рости гапа бигӯм идеал буд. ман бисёр вай инсона дӯст медоштам барои худам идеал буд. мегуфтам одами хоксор одами хубай. не ки не, баъде ки фаҳмидам ҳамин корша ки мақсад маъракаҳои мара айраҳ мезадаю, тӯйдороро айраҳ мезадаю, баъд ҳамин соли гузашта як маърака мара вай кардан, даъват кардан, 2 маърака. баъд аз 2 рӯз занг задан ки маърака намешавад, барҳам хӯрд. баъд ман майлиш гуфтам барое ки ӯ маъракаҳои мақсаду маъракае ки мара даъват кардан, ман ҳама вақт дар ӯ маъракаҳои вай мекунам, да иштирок мекунам. ба ман гуфтам майли. баъд аз тӯли чанд рӯз пас бинам ки маъракаҳо шидестай, ҳамон маъракаҳое ки мара даъват кардан, ҳамон маъракаҳо мақсад гузаштаестай, маъракаҳо шидестай. хай баъд занг задам мисосу гуфтам ки ман чӣ гуноҳ кардам ки шумо ай маъракаҳотон мара мақсад хат задем? чӣ буд? чӣ гуноҳи ман чӣ буд? баъд гуфтанд ки ҳамон одам чиз як санъаткори дигар ҳамин кора кардааст,
аму санаткора гуфтааст гӯё ман маърака дорум наметавонам омада ва ёдам хел расондиян чӣ хеле кардиян ки ҳамун маъракаи мара барҳам додан. Баъд гапшон биромад. Баъд ҳама гуфтанд ки ҳамун одам кард ҳамин кора. Ба ҳамин хотир ман мисол муроҷиат кардастам ки айб аст. Ба статуси вай инсон айб аст ки маъракаҳо як санъаткори дигара ҳамихелӣ кунад. Ва як танҳо мара не. Вай бисёр санъаткорро ҳамихелӣ мекардааст. Бисёр санъаткорро не ки ҳеҷ гап не. Ман бисёр барои ҳамун маъракадоро тӯйдорои азиз муроҷиат кардастам ки ҳамин кадом санъаткоре ки шуморо бига ки мисол фалон тӯйда кия тӯйтонда агар бига ки фалон ҳофиза гуфтен агар бига ҳамун ҳофизаро шумо барҳам битена админит кунен шумо ба ҳамин гапа савола бигардин бигенша ки метарсида я саҳна қатиш баромад кунӣ. майли мара дар маъракатон даъват накунену ҳамуро даъват кунену ба бигӯен ки метарси қатишда я саҳна баромад кунӣ. Наврӯзҷон ман медонистам ки дар замин ситораи мара ҳамун одамое ки дар ҳаққи ман хеле хиёнат кардан бурдан дар пеши Юпитер мондагиан ози дар ҳаво дар пеши Марс мондагиан ситораи мара агар бидонен ситораи моз дар пеши Юпитерай. Ана барои ҳамин мақсад як бо хоҳиши дига дорам мақсад ки бас кунанд ҳамин бадию бахилиро бас кунанд. Дар ин дунё ҳар кас ҳунари худша дорад, ҳар кас ай ҳунари худаш миннатдорад. ҳунари худтона пеш барен. Чӣ то намерасад ҳами зиндагӣ? ай бахилиёл ҳеҷ ка обрӯ нагирифта дӯстои азиз. Ман мехоҳам ҳамаи ҳамин санъаткоро кати иттифоқ бошум. Ҳама кати хуб бошум, ҳама кати. Ман мақсад як муроҷиати хуб дорум ба мардуми сарбаланди Тоҷикистон ки касера дилша дар ҳамин Тоҷикистон ба тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ дилшона ранҷонда бошум, ай ҳамаи шумо ман узрхоҳӣ мекунам. Ай ҳамаи шумо ман узр мепирсам. бахшиш мепирсам. Яъне шуморо мара бибахшен, ман ҳам шуморо бахшидам. Барои ки аз узрхоҳӣ ҳеҷ каоли дар замин нағалтидай, пастам нашидай. Ман узрхоҳӣ ба чӣ хотир мекунам ки Худованд барои мо як ақли солими хуб додай, як дили нозук додай. Ки мақсад мо ҳамин чизора ба хубӣ, ба риждӣ, ба некӣ, рақобат дар ҳамаи ҷо ҳаста. Бикунен рақобати, ҳеҷ гап не. Рақобатиро ба зуригӣ, ба талант нишон битиян. Рақобатишона ба ҳунар нишон битиян рақобатитона. Ба мақсад ай пушти одам хиёнат кардан не. Дар ин дунё мо як чиза фаҳмидем ки ба зурӣ, ба задан, ба ҷанг, ба ғашмгинӣ дунёро намегирӣ. Ози дунё дунёи ақлай. Калара бисёр кор фармидан дар корай, ба ақли солим кор кардан дар корай. Бисёр суҳбати мо ҷолиб рафта истодааст. Дар идома ҳамин суҳбат мехоҳам ки суруди ба ман диги дурӯғ нагӯ ҳамин сурудат замзама кунед шумо. Бе ман бигӯ дурӯғу ту ё ин ки он қасамҳо ту дастои сарди сарди ту ебусеҳои гарми ту он хандаҳо дилбарит ё ваъдеҳои сарсарит кудому бовар бикунам мондам ману нобоварит он шикваву шикояту он гӯшеву кинояту ҳарфои ошиғонату ёдам берафт баҳонату он хандаҳо дилбарит ё ваъдеҳои сарсарит кудому бовар бикунам мондам ману нобоварит. Сароша асмо ҳам ба варзиш машғул аст, қарсак дода истодааст. Офарин. Машалла. Чор суруди пештаратонро ба шакли нав хондед. Бо кадом мақсад? чор суруди пештараро ба мақсаде хондам ки бисёр суруди зиндагиро ҳама мақсад дархост мекард. Мегуфтанд ки абай Фирӯза ҳамин суруди зиндагиятро метавонӣ ки аз сар зинда карда хон. Баъд мо ин сурудро гирифтем, тайёр кардему бо чор шакли дизайни мақсад костюмҳо ва бо характерам. Ман дар ҳамун чор суруд характер додаги ҳастам. Мақсад мисли як актриса рол бозӣ кардаги ҳастам. Агар мухлисони азиз агар бо аҳамият шинанду тамошо кунанд маро, мебинанд ки дар ҳамун чор қисми суруд ман чор намуд худамро рол бозидаги ҳастам. нақши чор нафарро бозӣ кардаги ҳастам. Ба ҳамин хотир бисёр ин суруд ба ҳама писанд омад. Бисёр ҳама хушҳол шуд ки сурудҳои дӯстдоштаи онҳоро ман популӣ кардаму замзама кардам.
суруди зиндагиро гуфтем. ман ози ин сурудро ба шакле ки пештара ҳамун нафаре ки як нафари афғон хондагӣ буд ин сурудро ба он шакл бояд мехондам, баъд ба ман гирифтам ба шакли мақсад замонавӣ карда будам. Ман ин сурудро замзама кардам, ман ба шакли ҳамун афғон мехонам ин сурудро. Зиндагиам ба танҳоӣ гузашту мегузарад, зиндагиам ба танҳоӣ гузашту мегузарад, вале афсӯс ин ҷавонӣ гузашту мегузарад, зиндагиам ба танҳоӣ гузашту мегузарад. این شکل افغانی بود که مقصد پیشتر این سرود رو این طور زمزمه کردگی بودن و من گرفتم به شکل زمانوی کردن دادم، لیکن شکل خودشان بسیار مزبور است برای خواندن. می‌گذاریم با بخش سوم و این بخش سوم کمتر تغییر دادیم و ما برای سیر و سیاحت برای تماشا یعنی به قول اکسکورسیا می‌گذاریم در خانه فیروز حافظova. بعد از یک گزارش کوتاه. بله. دوستان عزیز رسیدیم به بخش سوم و بخش سوم پیشتر گفتیم ما البته یکم تماشا میکنیم و دویر با دستاورد و جایزه و دیپلم هایی که سزاوار گشتن از کنسرت ها از مراسم های جایزه سپوری برای شما قصه میکنم. ما سرول میخوایم صحبت رو از یک شروع کنیم، میگردیم سوی عقب و همین عکسی که شما با موین گرفتین. بله. این کی بود، در کجا بود؟ این عکس با موین در ورزاب بود، در منظره های ورزاب در یک دچه ما بسیار ما دعوت کردم آقای موینه، اونجا ما مهمانداری کردیم. این عکس رو در اونجا گرفته. این چند سال پیش است بفرمایید؟ این سال 2011 بود. 2011. بله. یگان سرودی موینه میدونه؟ من از این دنیا چی میخوام، دو تا صندلی چوبی. درباره عکس موین معلومات گرفتیم و میگذاریم با عکس دیگر. این عکس رو کی با شما توفه کرد؟ این عکس رو برای من بهروز زیور توفه کردگی است. بسیار عکس جالب است، بسیار ویشم بسیار خوب است، پلاستیکه. بله. بسیار عکس خوب با ما آورده است بهروز زیور. تشکر. در اینجا شما چند سال پیش؟ اینم سال 2000 تقریبا سال 2010 یا 11 هست با میخاطر سال 2010 و 11 بهتری. خوب اینش هم یک رسمکش بسیار خوب، بسیار از شبکه اجتماعی عکس ما رو گرفته است و مقصد با دستان ماهرش این عکس ما رو تصویر کرده، نقاشی کرده است. بله بله. این قلم با قلم دست خودش است که بسیار ماهر و بسیار زیبا کشیده است. با گفت خودتون مانند هست؟ البته بسیار خوشرو است. نگاه کنید به هر یک نازکی و نگرانیده بای کرده است. این تصویر رو من خودم خریدم، بسیار ناز میبینم که در خانه هر خیل عکسای زیبا باشد و طبیعت رو دوست میدارم. میخوام که طبیعت تاثیر بیفته. بله، عکسای طبیعتی باشد. این عکس هم وای است، توفه هست. اینم توفه هست. این به مثل یک جایزه و من سپردگی بودم. دهمین مراسم جایزه سپاری سراینده سال در سال 2019 فیروزه حفیظova در سال 2019. خب ما یک شعر صرف نظر کردیم. این شما با ورزش هم کم کم مشغول میشید. البته این من تجربه از اون شماست؟ بله البته این از آن من است. من راست گپ امروز شما که مهمان شدید من این رو در یک کنج گذاشتم. ما هر روز به این ولی راست گپ دوستان عزیز، من بسیار به همین خیلی توجه ندارم ولی کوشش میکنم که یک بار این با برقی است به هر حال. نه برقی نیست، برقی آزاد است. بله. این نشان میدهد که چند مرتبه ما بله بله در اونجا باتری میگذاری همش. باتری میگذاری الکی نشان داد. آفرین. بیاید باز با صدمه دچار نشویم. بس است دوستان عزیز. باور کنید یک بار ما در اینجا چلیک مرا خویدگی است. چلیک اوزانی مگر یک بار همینجا میخواستم چیزی رو تغییر دیم. همینجا من با شما میگویم وای پایش رفت است. همین یک چلیکم رو خوید در همینجا. همین خیلی گوشتش بر اومده که خیلی ما دیگر این تجربه برای خراب شده است. بله.
ин бисёр барои форма додани мақсад почаҳу поча баъд велик бисёр нағз аст ҳама эҷозиёти бадан кор мекунад бо ин. беҳтарин. Хуб, бармегардем сари ҷоизаву диплому ифтихорномае ки шумо аз консертҳо гирифтед. Дар ин ҷебон ҳамаш ҳаст. Хуб, маромад. бале инҷа аст ки сербинотарин наори сол Фирӯза Ҳафизова рӯз надидам тамошо музик эворд аст соли 2019. Инаш аз вай газетаи зан ва мард, бале инро ҳам аз унҷа додаган. Инро ҳам аз тамошо Music Awards 2019. бале аз тамошо Music Awards додагастам. Худоро шукр ки имрӯз ба ҳама ин ҷоизаҳо ман менигараму мефахрам. Бале компания Шиёр панҷсолагӣ ба ситораи эстрадаи тоҷик Фирӯза Ҳафизова. Бале имрӯз ман мефахрам ки ҳама ин чизо дар бари ман ҳаст. Ин ҳаст, мана ин диплом ҳаст, ман инҷа баки диплом. Фирӯза Ҳафизова барои ғолиб дар фестивали озмунии ҷумҳурии суруди соли 2016. Ба ҳамин хотир мана ин ҷоизаҳои ман ҳамаш аз ин сипоснома метонед амиро ба даст гиред. ин сипоснома муассисаи давлатии китобхонаи миллии Тоҷикистони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Сипоснома Фирӯза Ҳафизова. Ина аз унҷа додагӣ буданд. Хай ин аксҳо ҳамаш тӯҳфаҳо ҳастанд. Инам тӯҳфа ҳаст, инам тӯҳфа ҳаст, инам тӯҳфа ҳаст. Хай баъзеҳо боз ҷоизаҳоро гирифта дар як ҷо мондагӣ ҳастанд. Аз мухлисон чӣ тӯҳфаи хотирмон доред? Аз мухлисон аз мухлисон ҳамин аксҳо ҳама ҳамин аксҳои мухлисо аст. Ман ягон акси худам ба рамка гузошта оварда дар хона овехтагӣ нестам. Ба хотири чӣ ҳама инҳоро дар ин ҷо нигоҳ медорам? Ба хотире ки вай ҳастанд. Чӣ мегӯям? хотирави ҳамаш ва як чизи бо метавонем ба ҳуҷраи ман пеш аз он ки ба ҳуҷра бигузарем, як чизе ки бисёр ҷолиб аст, аслан тӯҳфае ки ба Фирӯза Ҳафизова тақдим кардан ва ба ман писанд омад ҳамин тӯҳфа аст. Бисёр бо як шакли зебо, бале ва мисли ки ҳақиқӣ аст. Мисли ки ҳақиқӣ аст. Ман мисол як духтаре ҳастам ки мисли мардҳо рафтори кирдори мардона дорам. Ба бихотир дӯстои ман ба ман шамшер тӯҳфа карданд. Мегузарем ба утоқи дигар. Мебинем ба утоқи дигар омадем. Ба утоқи дигар. Инаам ҷоизаи қадамрави мақсад дар шаҳри Хуҷанд. Мои ҷоизаро гирифтам. Телерадиокомпания «Салом». Выражает вам благодарность за участие в церемонии вручения номинации «Салон Бахор» в 2016 году. Бале. Инашам ҳамихел диплом Фирӯза Ҳафизова. ин аз оҳанги ҷавонӣ. Оҳанги ҷавонӣ, бале. Хуб, акнун ҷое ки пояфзолу либосҳову он чизе ки фикр мекунам ки воқеан ҳам дар саҳнаҳо Фирӯза Ҳафизова то ҳол шояд истифода мекунанд ё истифода кардан. ороиш метиҳад чӣ мепӯшадам? Дар ҳамин ҷо ҳаст. Биёед аз наздик шинос мешавем. Фикр мекунам ба ин утоқ дар омадани ман шарт нест, зеро утоқ майда аст, хурд аст ва маромад худатон медоред, маълумот медиҳед. Ин либосҳо, ин гардироб ҳамаш ба истифодаи консертҳо, тӯю маъракаҳо истифода бурда мешавад. Ман бисёр дӯст дорам ки либосҳои хуб ба бар кунам. Мақсад бисёр дӯст дорам ки мисли як мағоза либосҳоям дар сатҳи олӣ бошад, бисёр бошад. Яъне ман дар хона ягон камбудӣ надорам. То сӯзану риштаю ҳамин чизе ки ҳамин дар хона лозимияти худро дорад, ман бояд дошта бошам дар хона. Ба хотире ки ман бисёр як зани ҳастам ки бо русӣ чӣ мегӯям порядок, чтобы ҳар як сӯзану ҳар як ришта дар ҷои худаш истад. Мақсад ҷо беҷо нашавад ҳеҷ вақт. Оли инҷа биёед ман нишонтиям мақсад ана қабира. Мана мисол ман ин тапочкаҳо мана иноя мисол ба вақте ки берун мебароям мақсад ягон ҷо мақсад барои шиштану хестани худам мебароям, аз инҳо истифода мебарам. Ба хотире ки ино бисёр пояфзолҳои сабук ҳастанд, метавонанд ки мақсад
ба ман як вай худро диям Роҳат бахшад. роҳати худро бахшад. Бале ба ягон варзиш машғул шавам, мақсад ман кроссовки мепӯшам, мақсад либосҳои варзишгарӣ агар ба бар кунам инҳоро мепӯшам, мақсад мана инҳоро мепӯшам. бисёр сабук ҳастам. появзолои варзиши аст. бале ино ҳамаш появзолои варзиш. Хай инашам гӯем дар саҳна пӯшем мешавад. Ино бисёр мақсад ваян. Ана ин туфлиҳо мисол ба бар ба появзол мақсад мепӯшӣ ки ба тӯи маъракаҳо меравӣ. мақсад шумо метавонед амиҷа появзоли маро пайдо кунед ки аз ҳамаи чизамро ман ҳар сол ба ҳама тақсим мекунам. баъзе чизое ҳаст ки наметиям, ба хотире ки мисли як музей чӣ хел мегӯям, дар як нигори худам барои дасти худам бояд ами як чизамро барои худам монам. бале аз тӯли чанд сал аз 10 сол зиёд шудаги аз ҳамон появзол метавонӣ аз амиҷа пайдо кунӣ. ҳамон появзоле ки 10 сол шудааст. бале шумо ақаллан метавонед бигӯед ки дар агар кадом гӯем риёд ман 14-15 солам хато намекунем. дар кадом риёд аст метавонед бигӯед? дар ҳамин риёд аст. ҳамин бошад шояд. на ин нест. наёфтед. ман нишонтиям. инаш? на. инаш? бале шумо медонед ки тӯли 14 сол мешавад, 15 сол мешавад ки ҳамин появзол дар дасти ман аст. бинед чӣ қадар рангу рӯяш зебо аст, то ҳол сифаташ паст нашудааст, то ҳол рангу ғуборашро гум накардааст. ба хотири чӣ? ба хотире ки ман бисёр ҳама на танҳо появзол, тамоми чизи хонаамро хуб нигоҳ мекунам. ба хотири чӣ? ба хотире ки ами одам бисёр тоза бошад, зан бисёр тозаву озода бошад, ҳеҷ вақт ҳеҷ чизаш ҷазир намешавад. ба ҳамин хотир ман ба касе либосҳои худро тақсим мекунам, ба касе чизҳои худро метиҳам, бо ҷону дил қабул мекунанд. ба хотире ки гӯё ки ман напӯшидам ҳамон чизро медиҳам ба ӯ. мумкин ман як бор ду бор ба бар кардагӣ ҳастам, ҳамон чизро ба ҳамон одамо метиҳам. ман бисёр дӯстдори бренди Versace ҳастам. мана бисёр Versace аз ин туфлиҳо бисёр истифода мебарам, аз ин ваёам бисёр истифода мебарам, бисёр дӯст дорам. ба хотире ки ина бинед килонкаш пӯшида биёд килонкаша биканам. ба хотире ки бисёр ба появзол бисёр вай дорам. чӣ мегӯянд, як хел одам шавқе дорад ки ба худаш ки ами як чизро бисёр мехоҳад дошта бошад. шумо медонед ки то боло чанд қа появзолҳо ҳаст. бале ряди появзолгузорӣ аст. инҳоро ман ҳамашро барои мухлисони азизам мақсад барои худам омода кардагӣ ҳастам ки ҳамавақт мисли як ситораи дурахшон, мисли як бонуи ҳунар, мисли як зани зебо, мисли як дизайнер. ино ҳама сару либосҳои ман ҳаст. ман бисёр дӯст дорам либосҳое ки мақсад ман хеле либосҳое ки мақсад вай мекунам. хай ин куртаро ба бар кардам ба сабти вай. ҳамаи ҳаминоро мо медузем, ҳамаи ҳаминоро мо мехарем, як рӯз ба бар мекунем, ами як бор ду бор мепӯшему, боз аз пай дигар мақсад либосҳо мешавем. ёдоварӣ мемонад меҳисад. не баъзе аз нафарон нигоҳ намедоранд, мефурӯшанд. ман ягон бор либосамро нафурӯхтам, рости гапро гӯям, ба хотире ки ҳеҷ ниёз надорам ба либосфурӯшӣ. ман ҳар касе ки либоси маро хуш кардааст, ба касе писанд омадааст, ман ҳамин хел тӯҳфа мекунам. ба хотире ки надорам ҳами рафтору кирдоре ки либосамро бурорам ба як каси дига ба фурӯш гузорам. хай якун намедонам дигарон мумкин кунанд ҳамин хел вайо, лекин ман наметавонам. ман ҳама либосҳоямро фақат вай мекунам. ин боло ҳама либосҳое ки ман дар хона мепӯшам, дар берун мепӯшам. мақсад ин ҳамаш мақсад ваёи ман аст. ино ҳама барои ман чӣ хел ман дӯст медорам. ҳамаи иноро ҳамин хел мисли як мағоза нигоҳ доштан ки ба ман бисёр писанд меоянд. бале инҷо ҳама сумкачаҳо ҳаст. ин сумкачаҳо бисёр ҳамаи чизоро хуб нигоҳ медорам. чизе ки шумо истифода мекунед, нигоҳ медоред хуб. дар ҳолати хуб нигоҳ медоред. албатта. яъне чанд маротиба истифода мекунед? не истифода мекунаму ҳам хел истифода мекунам ки гӯё истифода кардагӣ нест. нав боқӣ мемонад. бале ба хотири чӣ? ба хотири бисёр зани тоза ҳастам. саломат бошед. ташаккур. хуб, беҳтарин. ва фикр мекунам ки албатта аз зиндагӣ бисёр тоҷиконаи шумо аз зиндагӣ
واقعا هم صمیمی شما مخلصانتون برخوردار شدن و من فکر میکنم که این برنامه مخصوص برنامه‌ای بود که شاید تماشابینان منتظر بودن همین چیزا که شما چگونه زندگی دارید. شما چگونه مثلا در خانه میونی کارمندان و میونی مثلا نفرانی که در خانه شما خدمتگار هستند میونی فرزندان چگونه احترام دارید و ما البته با فرزندانشون هم صحبت شدیم. دختر خردهشون هم دعوت کردیم در اولی برنامه شما دیدین که امروز شما صحبت کردیم و خلاصه ما از این برنامه این است که واقعا هم فیروزه حفیظова یک بانوی زنده دل صمیمی و در زندگی یک شخصی بسیار دلصاف دستکشاد یعنی برای ما نمودار شد و با همین خصلت‌ها ما این نفر شناختیم. سلامت باشید برای چنین یک برنامه جالب برای دعوت و من باور دارم که البته در برنامه‌های بعدی باز در فرصتی ما شما رو دعوت میکنیم و همراه شما با صحبت‌های از اینم جالب‌تر شاید ما رو منتظر هست. در آخر با مخلصانتون چی گفتنی هستید؟ من بسیار میناداری خود را با مخلصان عزیز خودم میرسونم که همه وقت همراه من هستند، مرا دستگیری میکنند در توی و چورابین معرکه های مخلصان مردم سربلند تاجیکستان هستم و میخواهم که در خانواده هر یکی شما صلح پایدار باشد، رزق و روزی باشد، فیض و برکت باشد، مقصد زندگی آسوده، زندگی تنجی و امانی رو بینید. من بودم در دولت تاجیکستان و میمونم و وقت در خدمت خلق خود. همه شما رو دوست میدارم. فیروزه حفیظ همه وقت با شما است. سلامت باشید. تشکر برای شما. این برنامه نوبتی در مهمانی بوده است کانال توجیکون گروپ. دوستان عزیز در انجام برنامه یادداشت میشم که این برنامه اول با دستگیری شما و بعدا با سرپرستی تینکوف بانک پیشنهاد شد و یادداشت میشم که مرامت به اصیل که زیر ویدیو داخل میشویم. زر میکنیم البته کارت تینکوف بانک رو درخواست میکنیم با تمام شهرهای فدراسیون رسانه این کارت به شما رایگان برده رسانیده میشود. تا برنامه بعدی در مهمانی تنسیه باشید. خیر.